ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аз Сайбардон Toyota Corolla ҳаст ки дубайская соли бароишаш 2010 солае. Судишвориш бензини холия, объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш автоматае. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балонои 80%, хоб ҳамаҷош 100% 7 литр мега расход дорад. коробка ҳамаҷош 100% электропайп, кондиционер, магнитофон, яъне ки телевизор ҳамаш 100% аз ин мошин дар ҳолати беҳтарин мега соҳиб шум. айн ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 69000 сомония ки боз муомила дар назди капот ба телефон савдо намешавад, агар беҳуда занг назанем. пакдам дӯстоне ки агар ҳам хеле мошин дар кор бошад, суми наличӣ дошта бошанд, савдош дар назди капотай, фақат одамони харидор. марамат дига маълумотша аз ҳамин рақамошон гирем, фақат одамони харидор дофтага метавонанд занг зананд. мошини фурӯшӣ аз Сайбардон Mercedes-Benz C-класса ки сечка, соли бароишаш 1995 солае ки судишвориш бензин, газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балонои 60, 4 калпакои худаш, родной краска, электропакет ҳамаш кор мекунад. айн ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 3500 сомония ки боз муомила мекунем мега соҳиб шун. дӯстон, ба кадоми шумо агар ҳамин мошин лозим боша, рақамошон дар поини видео ҳастанд, метавонед дига маълумот проша аз соҳиби ҳамин сечка гирем. шумо агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона, квартира, замин барои фурӯхтан, метавонед дар номери имо WhatsApp маълумотша қатъи суратош роя кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. хоҳиш мекунем ки лайкотон намонед ва видеонавори моро дар имо WhatsAppтон падилиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайбардон Opel Astra F аст ки дар кузифи хачибек, соли бароишаш 1997 солае ки судишвориш бензин, газ ҳардуш кор мекунад. объем мотораш 1.6 простой, коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балонои 60, 4 диска, 4 дарои ручной, дӯстони азиз, ки электропайки надорад. салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин задagi пуштагира родной краска аз худашае. айн ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 25000 сомония ки савдо муомила дар назди капот мешавад, кадоме ки харидори аниқ бошад. марамат рақамошона дар поини видео мондаги ҳаст, метавонед ки муроҷиат карда бештар маълумотша аз соҳиби хачбек гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, Opel Vectra B аст ки Opel дути соли бароишаш 1997 солае. судишвориш бензин, газ кор мекунад ҳардуш. объем мотораш 1.6 литр, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега соҳибшон як даст гаштаги аян вақте ки ай вагон гирифтагар мошин дасти як одам дай. 4 балонои 70, 4 дискаҳо ва аккумулятори, салон тоза, магнитофон ҳамаш хуб задagi пуштаги надорад. мошин дар Душанбе. нархаш 22000 сомония ки бо муомила мекунем мега срочна суми холӣ дар кор. нархаш 22000 сомонӣ. марамат дӯстони азиз, рақамошон дар поини видео мондаги ҳаст, метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин Opel дути гирен. хоҳиш мекунем як дона лайки бепурра дар видеонавори мо монед. чӣ мошине ки ба шумо лозимае дар комментари нависед, албатта дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мошини фурӯшӣ аз Сайбардон Mercedes-Benz C-класса ки сечка, сечкара мега объемни кадагем, соли бароишаш 1994 солае ки судишвориш бензин, газ дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.8 литрай. коробка механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 балонои 80, 4 дискаҳои нав, центразамок, электропакет, родной краска, задagi пуштагира, салон тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад, яъне ки хадавоя ҳамаш кагнада мекунад. соҳибшон номерош ҳам номерои созае. мошин дар тарафи Душанбе аст. дӯстон, аз айни ҳол нархаш 30000 сомония ки боз камтарга муомила мекунем мега дар
наздик рақамот фақат суми холӣ дар кора мега срочна суми холӣ дар кора. Марамат рақамошона дар поёни видео мондаген. Ба кадом дӯстоне ки агар ҳам хеле мошини арзон лозим бошад, сечкаи арзон аст, яъне ки кагна маладиёш не метонен, дар ҳамин рақамои поён буда занг занед, бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин сечка марамат айдаст натиҳед. Opel Astra F бардор назди дар кузифи седан соли барои 6993 сола ки 34 бензин газ ҳардуш кор мекунанд. Абиё мотор 1.6 простой, коробка механика, мошин дар ҳолати Корея мега соҳиб шуд. Мошин 4 диска, 4 балонои 50%, радной краса, магнитофон, салон тоза. Мошин абиё айпеш бин мега баъд савдо мекунад. Аввал биё ҳайк меган, чӣ хеле ки агар маъқул шава мега баъд савдо мекунад мега срочнае бо нархи арзон. Мошин дар шаҳри Бохтар қарор дорад, дар шаҳри Қурғонтепа нархаш 19000 сомон, ки боз муомила мекунад мега срочна мега сум дар кора. Марамат рақамошона дар поёни видео мондаген. Дӯстон агар ба шумо лозим бошад мошин агар ки нафрохта бошад, савдо накарда бошад, шумо метавонед рафта бинед ва харидша нархша арзон аст. Мошина хай сарсаниш соз мега соҳиб бош. Марамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон ва аз 2106 аст ки маладиёшини соли барои 6989 сола ки 34 бензини холия. Авио мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега балонош 70% аст, 4 дискаҳои худаш, хадавои кадаги, мотор 100%, кузов задаги пӯшидаги надорад, мега соҳиб дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дар шаҳри Исфара, яъне ки шаҳри Исфара нархаш 17000 сомон, ки савдо муомила дар назди мошин мекунад, мега кожини салон, магнитофон ҳамаш кор мекунад. дӯстон агар ба кадоми шумо ҳам хеле 06 маъқул бошад, рақамошон дар поёни видео мондаги аст. Савдош мега дар назди ҳамин мошин вообще мега ягонаш расход надорад. Марамат занг занед, дига маълумотша гиред. мошини фурӯшӣ аз сайбардорон Toyota Mark II аст, ки чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш карда будед. Toyota Mark II соли барои 6998 сола ки 34 бензини холия. Абиё мотор 2.5 литр, коробка автомат, мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошина мега нав мотори мега нав кади мотори вагони мега зубур алиш када мега соҳиб шуд. 4 диска, 4 балонои қариб ки нав, электропакет, магнитофон, салон тоза, бе ягон камбудӣ, хадавои кадаги мошин хулоса мега 100% бе ягон камбудӣ. мошин айни ҳол қарор дар шаҳри Душанбе, нархаш 35000 ки бо савдо мекунад, мега мошин дар пойтахт дар шаҳри Душанбе. дӯстоне ки ҳам хеле мошинҳо суроғ карда буданд, ина вариантҳои хуб метавонед дар ҳамин рақамҳои поён буда занг занед, дига маълумотша гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон ва аз 21010 аст, ки соли барои 6998 сола 34 бензини холия мега соҳиб шуд. абиё мотораш 1.6 литри простой, коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб бош. 4 диска, 4 балонои миёна, мошин мега номерои кӯна мега номерош номерои кӯна, агар ки хоҳем мошина номероша нав мекунем. мошин мега айҷош заводид мешавад бе ягон камбудӣ. мошин дар ноҳияи Данғарай нархаш 6000 сомон, ки арзон нам мешавад, мега нархи ахирон шуда. биё мега мошинам хел заводид ки мега ҳайкн бин баъд сумате мега гир мошин ҳайкада рафт, мошин 100% мега бе ягон камбудӣ. марамат дӯстон рақамошон дар поёни видео аст, метавонед дига маълумотша аз худашон гирен. ягон маълумотш агар ба шумо фаҳмон боша, метавонед аз худашон ба як бор дига пурсед. марҳамат. мошини фурӯшии навбатӣ дӯстон аст, бояд тайга аст ва аз 2106 аст, ки соли барои 6999 сола 34 бензини холия мега соҳиб шуд. абиё мотораш 1.6 литр, коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 балонои миёна аст, 4 дискаҳои худаш дар ҳолати Корея мега соҳиб бош. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рудаки дар Ленинский район, нархаш 5500 сомон, ки боз камтар дига муомила мекунад, мега ягон 0999 мега хеле мошина боша, мега алиша мекунад, ки ва аз 21099 боша, мега алиша мешавад. дӯстони азиз, марамат рақамошон дар поёни видео аст, дига маълумотша метавонед аз соҳиби ҳамин 06 худатон гирен. аз шумо хоҳиш ки ҳамин лайктон дар видеонавори мо монед ва имконият дошта бошед видеонавори моро дар WhatsApp имотон падиса кунед, чӣ мошине ки ба шумо дар кора нависед, албатта пешкаштон мегардонед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардорон ва аз 2107 маладиёши аст, ки соли барои 2003 сола ки 34 бензин газ дорад, кор мекунад. абиё мотораш 1.5 литри простой, коробка механика, мошин
дар ҳолати хуби техника мега соҳибшон 4 дискаҳои престиж, аккумулятори нав, магнитофон, салон тоза, радной краска аз худашаем. мошин дар ноҳияи ёвон айни ҳол қарор дорад. нархаш 9000 сомония ки савдо муомилаи хуб мекунем мега дар назди капот муомилаи хубам дорад. фақат садошна сум дар курай. дӯстоне ки ваз 2107 арзон пурсида вариантҳои хуб, яъне ки бо арзон мега мошин 100% мега соҳибшон. маърамат рақамошона мондаги ҳастем, занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин 07 хитон гирем. мошини фурӯши навбатӣ ҳастад бардон аз Hyundai Starex ки чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш карда будем ки Hyundai Starex монем соли бароишаш 2000 сола ки сӯдишвориш гази холия мега соҳибшон. хайбо дига маълумотша мегирен. авио мотор 3 литра. коробка механика ҳаст. мошин дар ҳолати хуби техника мега соҳиб бош. мошин 4 балонои шасбод, 4 диска, салон тоза, магнитофон ҳамаш дар ҳолати кория мега радной краска ҳам хеле серебириси хадавои пӯшидагӣ надорад. садошна мега сум дар курай. мошин дар пойтахт дар шаҳри душанбе. нархаш 22000 сомония ки савдо муомилаи хуб дар назди капот мешавад ки мошинча 100% мега дӯстон аз мошина нархаш арзон аст. садошна сум дар курай мега ба ҳам хотири мошина фурӯш намондиам. рақамошона дар поини видео мондаги ҳастанд. метавонед ки дар ҳамин рақамошо занг зада бештар маълумотша аз худи ҳамин Starex гирем, аз соҳиби ҳамин Starex. шумо агар ҳамхари мошини майда, мошини калон, чӣ намуди мошине ки дорем барои фурӯхтан, метавонед ки дар номери имо васап партоем. дар видеои оянда реклама мекунем. то видеои оянда хатун гап гӯем ҳамаи шумо 12 мошине ки пешкаш шумо кардем. то видеои оянда.